Салом алейкум, подписчикои канали CGMCTG, хуш омадед ба канал. Дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед, ҳатман колокольчикро гирён кунед ва аз видеои нав бохабар бошед. Ин видео фақат барои мошинаи бурус хати рост мешавад, яъне моделаш Q5, соли бароришаш 2023 як моҳагӣ. нархаш 3500 сомонӣ, дастафка установка дар дохили шаҳр бепул мебошад. Мошина оригинал аст, печат дорад, гарантӣ қатъӣ. گفتم любой намуд материал медуза гав сенек резинкара. дар мағоза ҳама намуди мошинаҳо ҳаст бо нархи арзон қимат. ҳама намуди мошинаҳо ҳаст. рабочӣ мехоҳӣ, нав мехоҳӣ, беу, ҳама намуди мошинаҳо ҳаст. ҳатман дигар видеоро ҳам тамошо кунед ё номеро ки дар болои экран аст дар WhatsApp нависед. любой намуд мошинаҳоро дорем, дастафка ба тамоми Тоҷикистон мекунем. дастафкаи хеле пешакӣ бугумтон мисол мо мошинаро ба таксиҳо ҷои шумо равон мекунем, ҳамонро мегирем тамом. ва баъзеҳо мепурсанд ба таксиҳои худтон равон мекунем. Не, мо фақат ба таксиҳо ҷои шумо равон мекунемш. айҷа мегирем. бурус Q5 хати рост хеле гуфтем, модели 2023 нархаш 3500, дастафка установка дар дохили шаҳр бесплатна. дар видео лайк мон, дар канал обуна шав. худованд нигаҳбонот. хайр.